ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навбори якчанд намуд хонаҳои наву рӯӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 35 сомон. Агар шумо навчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунем. Мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навбор аст хонаҳои 75 сомона, 35 сомона ва аст квартираҳои аз Душанбе тайёр бо нархи 170 та. ҳаст квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, Бухтар, Ҳисор, Ваҳдат ва аст хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Фархор ва дигар тарафҳо аст ки бо нархҳои арзон бениҳоят нархҳои арзон аст. дӯстони азиз, чӣ реклама ки дорем рӯй кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 145 сомонӣ аст ки мо навбора сар мекунем то охираш тамошо кунед. маромад рафт. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хуберо ба шумо тавсия метавем ки компания яка Ёқуб яка чандсола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва қабулнама ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд ва инчунин ба территорияи Хатлон 25 та ноҳияшта оварда мерасонанд. шаҳри Бохтар, Хуросон, Уялӣ, территорияи Кӯлоб ва территорияи Восе, Данғара, тарафҳои Калхозобод, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияҳош оварда мерасонанд. бори шуморо аз мақсад ки аз килош вобаста мекунанд. агар аз номи кадани мо гап занем боз скидка мекунанд. боз мошини майдаам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳамин территорияи кортон ё ки аз ҷойнои хонатон рафта мегиранд. аз территорияи Москва ва Московская област бортона қабул мекунанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва ҳар сешта WhatsApp пайваст доранд. беҳтарин компания грузоперевозка яка Ёқуб. маромад ба шумо тавсия метавонам, албатта нависед бортона соҳ саломат бурда мерасонанд. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Лолазор. ҷамоате ки деҳаи Лолазор ноҳияи Данғара ҳамин то сентра мегӯяд. ҳамин хона тақрибан 5 ё 10 минут роҳ аст. 8 шотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки об ва сведа аст. душ, кухни, ҳоҷатхонаамаш ҳаст ки тайёр аст барои зиндагӣ. гирди хона полни худ маҳкам аст. мақсад ки хона шкатур, шпаклёвка ҳамаи корош кардагӣ аст. фақат ҳамин камтар рангу бори мақсад ба дилтон мондагӣ, тамом дигаамаш кардагӣ аст. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 та. боз муомилаи хуб дорад ё ки ба ягон квартира аз шаҳр боша мега алиш мекунед, яъне ба квартира вариантҳои алиш дора метавонед вариантҳои худтона пешниҳод кунед. агар сумка гӯен нархиш 200 та боз муомила дорад. то мақсад ки то сентра тақрибан 5-10 минута роҳ аст ба мошин. хоб ин ҳамин рақамошон аст. рақамои 918 ахирш 90 аст. рақамои дастишон кор мекунад ва дуюмаш рақамои Россия ки инашда WhatsApp доранд. шахсоне ки аз ноҳияи Данғара ки хона харид бошад, хонаи нархи арзон, ҷои нағз, мақсад ки хонаи кушод гирди маҳкам аст ва дарвозаи нав часпондагӣ аст. кухни баниамаш ҳаста дуружда. маромад метавонед дигар маълумотҳои пурраша аз худашон гирем, маълумоташа соҳибаш фаҳмода метавад ва нархшам бо арзон мешавад. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан агар бошад, шумо дам маромад сурат маълумотша дар мо рӯй кунем, мо рекламаш мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузорем ва силикаи навбори моро дар дигар сайтҳо падилсаш кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулбута гуфтагӣ аст назди боғчаи Орзу. маршрути Си бозорча ҳам хел тарафҳо аст. маршрути Сида ва назди бозорча масҷид ва масҷиди ҷумъахони Обшин. 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. гирди хона полни худ маҳкам ва подвалам дорад. душ, ҳоҷатхона, баниамаш отделни ҳаст. Обшин 4 дар хона мегӯяд. 3 дар хонаш ремонти тайёр дорад. дӯстони азиз, хайр хонаамаш проектҳои навкатӣ. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 375 сомонӣ ки боз муомила дорад. хонара омада мегӯяд аз пеш бинем, мегӯяд нашуд нархша мегӯяд бо муомила мекунем. шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута назди боғчаи Орзу. маршрути Си бозорча, мактаб, садик ва масҷиди ҷумъахонӣ мегӯяд дар пешаш. як калидори дигам доштаем. илтимос мегӯяд фақат харидори аниқ занг занад, чунки мегӯяд одами коргар ҳастем. ин ҳамин рақамҳои мегафоншонаи маромад
харидорро занг занед. ва дӯстони азиз, аз кадом шаҳр, ноҳия, аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад, дар таги видеои мо нависед. Агар ки мо ёфтем, дар видеои оянда видео карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар маркази шаҳр, мега пеши поликлиника ҳукумати вилоятӣ ва обшим ҳамин сентри шаҳри мақсад Бухтар даста, пеши зубной парк ҳамаш дар пешашпеши донишгоҳ. духонага квартира ҳастае ки дар шашум ошина қарор дорад, 72 квадрати метр, обсвед астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. хоб хона мақсаде ки ламинат мезадагӣ астае, мақсад ки хонаҳо отделни хоб ванна пана астае, отделни бо балкон дорад, ҷои беҳтарина мегӯяд, мақсад ки ҷош ҷои зур астае, зубной мақсад парк, мактаб, донишгоҳ, садик, меличкори ҳамаш дар пешаш астае. хоб квартира срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 285 сомонӣ ки бо хай қатчон муомила мекунад. 285 дар шашум ошуна астае. хоб рақамошо мегӯяд фурӯхта кадомеда ки лозима, мақсад харидор ки бошем, бо занг занем, маълумотои пурра ва аниша аз худашон гирем. ба хотири меҳнатои мо алайкира ва дарек надорем гузорем ва агар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар имо ва дар дигар сайтотон силкаша падлисаш кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ наздики ҳавлигӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар мақсад ки шаҳраки Нуъмон Розӣ гуфтага астае, чашмапоёни Озер. бен ёяд мегӯяд ҷои хубае. 6 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардагӣ астае ки дар тирезаҳои нав задагӣ, гирди хона маҳкам астае, техпаспорт ва сертификат, ҳамин хел чизо дорад. хона хай 3 дар хона, ҳаммом, ошхона, банияшам ҳастае, бо хай маълумотои пурраша мегирем. назди хона мега мақсад ки бозори марказӣ ва маршрути 2 мегзара мега пешашкатӣ, ҳамин хел маълумотоша наистиянд. нархи хона 190 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо мақсад ки боқимондаша мега аз пеш мақсад муомила мекунем. 190 та ягон саволо иловагӣ боша мега тариқи телефон фаҳмонда метавонед. ин аз суратҳои дуруни хона ва суратҳои беруни хона астае. хоб кадоме ки мехарам маъқул шуда бошад, наметавонед ки аз рақамҳои поёнбурда 88 маълумотои пурраша гиред. лайкора занед фаромӯш накунед ва силкара падлисаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае ки срочное қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, пеши кафеи Сума, заправка Ориентир. духонага квартира астае ки дар дуюм ошуна қарор дорад ки сехонагаш кардагиянд, дар чорум ошуна 42 квадрати метр. духонагара сехонага кардагӣ астанд, дар чорум ошуна 42 квадрат, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ ва отопление мегӯяд дорад. хоб пеши мақсад дом дом мегӯяд кафеи Сума, заправкаи Зоирол, ҳамин хел наистиянд ва дигар чизо. хона хай ремонтҳои беҳтарин, ҳамаш 100%. нархаш мегӯяд хоб 365 000 сомонӣ аст, бадорон боз муомила доштае. хай каседа ки мақсад маъқул аст, харидор ки бошед, занг занед, қатъи намин рақамҳои тисел буда метавонед маълумоти пурраша бо аз худашон гирен. ахираш 02. ва дӯстони азиз, аз куҷое ки ба шумо квартира, хона, замин, чизе ки лозим ки аз кадом шаҳр, ноҳияҳо дар таги видео нависен. мо агар ёфтем дар видеои оянда видео карда шуморо пешкаш мекунем. лайкора дареқ надорем ва навори моро падлисаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки срочное қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар кӯчаи Кӯйбеш гуфтага астае, Сойбӯш. ноҳияи Фархор, кӯчаи Кӯйбекӯш, ҳамин хел маълумот астае, бо мондагиша мегирем. 8 сотиқ замин астае ки 2 дар хона кардагия ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, оғулам дорад ва якчанд намуд дарахтҳои мебадиада. ва дӯстони азиз, документошон мега 100% биё аз пеш бимегад, мақсад ки бо гап мезанем, мактаб дар наздикишае. нархи хона мегӯяд 90 000 сомон аст, бадорон азиз, бо хай мегӯяд муомила мекунем, ки илтимос мегӯяд беҳуда занг назанем, фақат харидори аниқ ё ки мақсад ки хонаро омада аз пеш бинем, беҳуда илтимос карда ки нороҳат накунем. 90 аз ноҳияи Фархор, мақсад ки кадомеда ки маъқул астае метавонед занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, пеши заправка, мақсад ки кафеи Сума гуфтага астае ва заправкаи хоб Зоир Ойл, ҳамин хел маълумото. инашам дар ҳамун территория ки квартира ки пеш буд, яъне ки 112 микрорайон аст, райони Сино. духонага квартира астае ки дар чорум ошуна қарор дорад, доми 8 ошуна астае ки 58 квадрати метр. ҳамаи шароитош мега беҳтарин, ремонтҳои замонавӣ, нархаш мега 335 000 сомонӣ аст, бо
мақсад ки муомила дорад. об ва свет ҳаста мегӯяд интернетҳои мақсад пайваста ба яъне ки антеннои интернетдор ва дигар чизо ҳастанд. Шароиташ мега беҳтарин. нарша хай гуфта 335 бо муомила дошта. рақамошон дар поини видео аст. кадоми даки интересни ҳастай метавонем занг занем маълумотша гирем. рақамошон мегафон ҳастай. фақат харидори аниқ мега метавонад тамос гирад. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати уртабӯз гуфтагӣ ҳастай. соҳибуҷдеҳаи уртабӯз 6 сотиқ замин маҳсулот ҳастай ки ду дар хона кардагӣ ҳастай. хонаи 5 ба 3 ҳастай. яъне ки намахали 5 ба чанд ҳастай. хоб мақсад ки раҳи калон мега наздик ҳастай ва ҳуҷҷатошон мега 100% ҳастай. нархаш мега 75000 сомонӣ ба дрон. бо мақсад ки муомила доштай. уртабӯзда 75000 сомонӣ 6 сотиқ замин ду дар хона. рақамош ҳастай мегафон. касе ки интересни ҳастай метавонен занг занем маълумотша гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ ҳастай ки бо нархи арзон аз Душанбе. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зебошка гуфтагӣ ҳастай Соҳибуш. яъне ки намедонам райони Фидавсӣ дохил мешавад куҷое. обшум Душанбе дар Зебошка. ремонти средний. як хонага квартира ҳастай ки дар якум ошина қарор дорад 30 квадрати метра. нархаш мега 170 тай. боз муомила дорад. рақамош ҳастай мегафон. касе ки мақсад квартираи арзон ки лозим ҳастай метавонед занг занем ва маълумотҳои пурраша гирем. мақсад ки доми чанд ошина ҳастай инашам нагуфтиам. рақамошон дар поён дар Зебошка Душанбе. марамат шахсони харидор метавонед тамос гирем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва навори моро подписааш кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат пеши мақсад ки Даврӯзаи Ромид гуфтагӣ ҳастай Соҳибуш. духонага квартира ҳастай ки дар нуҳум ошина қарор дорад 60 квадрати метра. бо об свет таъмин ҳастай. ҳоҷатхона ошхона баня ва ремонтҳои замонавӣ. шаҳри Ваҳдат пеши Даврӯзаи Ромид. доми 9 ошина. квартираи мо духонага ҳастай. хобхона мегӯяд срочна квартира фурӯхта мешавад бо нархи 260000 сомонӣ ки бо мақсад ки савдо доштай. рақамошон мегафон ҳастай. ахираш 4444. кадоми даки лозим ҳастай марамат занг занем ва боқӣ монда маълумотша гирем. соҳибу чанд қайм маълумоти гуфта буд мо ба шумо расондем. боқӣ мондаша аз худашон гирем. марамат. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. обшум ноҳияи ҳамадонӣ дар марказша мега дар киҷоша аниқша нагуфтан шахсони даки лозим ҳастай марамат занг занем. 6 сотиқ замина мега Соҳибуш. одамо гирди ванашда зиндагӣ доранд. просто мега хидм хона кадеса мега барои ҳамин пул далкораи ними заминшона яъне фурӯш намондиянд. 6 сотиқ замин мақсад ки бо маълумоти пурраша мега нашуд ҳуҷҷатош ва нархша мега 36 та. хоб ин рақамошон ҳастай 918. кадоми даки лозим ҳастай марамат занг занем ва маълумотҳои пурра аниша аз худашон гирем аз ноҳияи ҳамадонӣ. ва дӯстон аз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи